салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нека. Имрӯз 8 октябри соли 2024 мебошад ва курси рубл дар таърихи имрӯз баробар аст ба 110 сом монӣ. Ва имрӯз мо якчанд мошинро ба навор гирифтем ки пешкашатон мегардонем. Мошинҳо гуногун ҳастанд ва нархашон аз 38 000 сомонӣ сар мешавад. Кадоме агар дар шаҳри Душанбе бошад, ягон мошини фурӯшӣ дошта бошад, ба рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед нависед дар WhatsApp ё ин ки занг занед, омада бепул ба навор карда дар каналамон ҷой медиҳем. Рафтем. дар вақти ҳамхобагӣ тез тамом мекунед, завҷаи худро розӣ карда наметавонед. беҳтарин роҳи ҳал ин крем френ аст, ки муддати ҳамхобагиро аз 40 то 45 дақиқа дароз мекунад. 100% оригинал дар сифаташ ҷавоб гуфта метавонем. марҳамат бардоро кадоме ки заказ карданин бихоҳад, дар комментария дар омада WhatsApp нависа, мо WhatsApp худро ба шумо равон мекунем. Opel Astra G дар кузофи хачибек. соли барориши мошин 2002, 7 моҳи дигар ҳуҷҷат дора. ҳозир ҳолати салони мошинро нишон медиҳем. ҳолати салони мошин коробка автомат, ҳолати салони қафои мошин, дари пеш электропакет, ҳолати салони қафои мошин, багажи мошин, нархи мошина чанд гуфти акаҷон? нархи мошин 65 000 бо муомила дорад. Lexus RX 350, соли барориши мошин 2009. мошин яксола ҳуҷҷат, утилизатсия, танировка ҳамаи чӣ дорад. 10 рӯз пеш ҳуҷҷат кардагиам. ҳолати беруни мошин, ҳолати дохили мошина нишон медиҳем. ҳолати дохили мошин, коробка автомат, 4 дар электропакет, ҳолати салони қафои мошин, нархи чанд ака? муомила дора? нархи мошин 150 000 бо муомила дора. рақамои телефон чанд аст? ВАЗ 2107, соли барориши мошин 2011. мошин 9 моҳа ҳуҷҷати солона, танировка, утилизатсия ҳамаи чӣ дорад. дисплои мошин престиж, ҳолати салони мошин, электрони прибор, монитори электромобил, монитор, коробка механик, нархи чанд та гуфти акаҷон? 45 000. муомила дора? рақамои телефон ака? соли барориши мошин 1996, ҳуҷҷати солона надора, ҳуҷҷатош бучидаги. ҳолати салони мошин, мошин тоза дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳолати қафои мошин. нархи мошина чанд гуфти акаҷон? 38 000 бо муомила дорад. рақамои телефон акаҷон? Toyota Prado, соли барориши мошин
2007. объем мошин 4. мошин 1 сола ҳуҷҷат, 1 сола тонировка, утилизатсия ҳамаи чӣ дора. марҳамат ози дохили мошина нишон медиҳем. ҳолати салони мошин. детали мошин ягон камбудӣ надорад. мошин дар ҳолати хуб, тоза. нархша чанда гуфти ака? 220 000 бо муомила дорад. Lexus RX 350. мошин то охири сола ҳуҷҷати тонировка дорад. ҳуҷҷати солонаш бучидагӣ, утилизатсия надорад. ҳолати салони мошин. ҳолати салони мошин. коробка автомат. мошин тоза, ягон кор надорад. чор балон нав, хадавои нав. мошин ягон кор надорад, фақат ҳуҷҷат. 2008 Америкаи санотсиёя. нархш бор гап гӯ акаҷон? 135 савдо мекунем ака. 135 бо муомила дорад. рақамҳои телефон ака? Mercedes E-Class 212. соли мошинам 2012. мошин ҳуҷҷати солона надорад, утилизатсия надорад. ҳозир ҳолати салони мошина нишон медиҳем. ҳолати салони мошин. ҳолати салони қафои мошин. мошин ягон кор надорад, фақат ҳам як ҳуҷҷати солона мекунем, майкада мегардим. мошин ягон кор надорад. ҳозир ҳолати моторам нишон медиҳем. ҳолати мотори мошин. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ягон камбудӣ надорад, фақат як ҳуҷҷат мекунем, ҳайкада мегардим. нархша чанда гуфти акаҷон? 155 000 бо муомила дорад. нархи мошин 155 000 бо муомила дорад. Toyota Prius. соли барориши мошин 2014. мошин 1 сола ҳуҷҷат, ҳуҷҷати тонировка, утилизатсия ҳамаи чӣ дорад. ҳолати салони мошин. мошин старт стоп, 4 дар электропакет. ҳолати салони қафои мошин. мошин ягон кор надорад, фақат мегирӣ ва ҳайкада мегардӣ. ҳолати қафои мошин. ҷабор моторша нишон тая акаҷон. ҳолати мотори мошин. мошин тоза, ягон ҷои задагӣ, пусидагӣ, варид ягон чӣ надорад. нархи мошина чанд кади ака? 125 бо савдо мешавад. мошин 125 000 бо савдо мешавад. рақамҳои мошин.
Hyundai Avante соли барориши мошин 2010. Мошин як 3-4 моҳи дигар ҳуҷҷати солона дорад, утилизатсия дорад. ҳолати салони мошин, монитори Android, коробка автомат, салони кафои мошин. детали мошин ягон кор надорад. Мошин тозак, нозада вагон. як бор гӯй акаҷон. ҳолати мотори мошин. мошин моториш кор кеса дар ҳолати заводика. я нархи чанд гуфти ака? нархи мошин 90 000 муомила дорад. о камтар муомила дорад. рақамҳои телефон акаҷон. Mercedes Benz 2011 кузов. мошин 7 моҳ ҳуҷҷат дорад. ҳуҷҷати солона 7 моҳи дигар дорад. ҳозир ҳолати дохили мошина нишон медиҳем. салони мошин, ҳолати салони мошин, коробка автомат, 4 дар электропакет. ҳолати қафои мошин, объёми мошин ди турбо. нархша чанд гуфти акаҷон? нархи мошин 70 000 сомон бо муомила дорад.